на сахнаи театри пеши чашмоите нате шашански барои чанд моите хотири ма не хотири хидит хита айфнака шнида да комплименти дурухша ты кайфнака смс-ошта ты асата ширин ты милашка мегуфки нахзир мебинам дига дихта да дилашкат былавасай ошикнес мана мегум лоикнес неки ранги ма барои арзики ту зикнес ичи аюда суми букети роза е додака ду ошики хшругитай намеке наудатат бовараш наке нагиим шаб ҷавобай хонато нашида мошинара уда гӯше дафсонахон живой мере мега небугу охирда масти охирда таги пор мекна гарчи ёзи рӯи дасти срак ором намекна дуруғай нахи парто мезани бад ягон корда намекуни парво чиба барои як гул ты дармети гулзора саҳар мехеси мебини пастели лола зора чиба барои як шав месӯзи ояндата бад пага бордай хидр мегири шанси зояндата ты уда шанс нате дар дода шансои хидта олиёши номизан намезе баде дихта надида фатай сафед кӯдакера ты кафанаке медони дига намиянаши хитафанаке унеста тоқа қиртақ бір чашмоварам кора ичка хид накад неки шикам мекунадам ба киртай кишоду шиками дамбад ноаяни дихтара мефамад таксикоз мекунад палёни кора хид кад дегонат ба дегонат фамид бадам соя пушти домтон бадам соя баргида отадай ғариби вада када амакид ма биюма микелини ты ай дода главзи марди калоно дидесан чақчақи туи дихтарака ай дихтарак мондаги ай байни дитара шукада шарманда шидана ҷидо шидан ашу ёки пешаки шарманда шидан накадашу дихта чашма пушид коре кард ғалтона кӯдака пеши сад дӯста душман сархам кард талаб кард кӯмака ба даромад хостгор нарозигӣ дод ту яниқай ҳама хирсандаю фақат дихтарак зиқай ҳама кор рафтесе по плану неки дилсиёҳай дар ҳаёти навқадами ҳаром бахта иҷи доай багай дига ту имрӯзи дани кор розигӣ дод сумас духтур духса чор рӯза гаранти дод салону макияж фата рӯса хишрӯай дихтарак зиқай неки имрӯз ханда зебиюай қошои чиндаги буи духитани маҳин ҳама 100% неки пардаи номускандагӣ шабача ба сад умед дарах пеши ярус мия пеши ояндашта байни душманам дӯст мия кентои шаҳр тайёрӣ дидестам пояндоз гиранд очаи шаҳр тайёрӣ ки келина пешвоз гира пояндоз карнай да балханди чочала да подносай ҳама хирсандӣ дорад да дили дихтарак аросай шаҳр расид кӯча ярус да мошин мета сигнал и яруси ханда зеб мехоҳа бикна гиря шаҳр комната ярус мебаранд ки то ки бараш галстук шароскадеста кентиш шаҳмарди бараш медро як хона дихтарак мебинам мемона шокда ки пеша шақати шаҳмар бидак дар як ҷога шаҳмардаму бачаи бид ки шав бурду шаҳи хона живой музика у страйк бад пагашта баҳона шаҳмардамуе бид ки қатиш хов кад якм бора шаҳмардамуе бид ки ҳайё чакати типора ҳардуш нигоҳ дора якдигара ву ҳардуш айрона шаҳмарда дила бугум зиндагиш мешав вайрона нагум пеши иш номардам бугум пеши уш номар ё ҳаёти дихта месӯза ё ки ай брати ма шаҳмард наметона туя давом дода дихта шохайда ҷош наметона салом дода шаҳбача ба пеш қадам мемона ва шаҳмард қафо арӯз барои гулгирӣ ҳатто даст намекна дароз падар бию дуоте дихтар табики равон шаҳмард да лави дарай ба сари вайрон арӯз тарсида подружка када ба пеш монд як қадам овози шаҳмард баромад брат без як дақиқа